ҷинояти дигари марбут ба ҳаёту саломатиро сокини 27-солаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом содир намудааст. гумонбаршуда бо ҷиянаш муноқиша карда, бо истифода аз корд 7 маротиба ӯро захмӣ менамояд. аз беморхонаи марказии шаҳри Конибодом санаи 20 июн ба қисми навбатдории шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ хабар доданд, ки Шаҳрванд Шарипов Фирӯз Комилович соли таваллудаш 1994 сокини ҷамоати деҳоти Пулотони ҳамин шаҳр бо ҷароҳатҳои халида ё бурида аз корд бистарӣ шудааст. бо мавҷуд будани аломатҳои таркиби ҷиноят гурӯҳи фаврии тафтишотӣ сафарбар гардида зимни тафтиш муайян мешавад, ки ҳодиса дар суроғаи ҷамоати деҳоти Пулотон кӯчаи Ойлимов ҳавлии рақами 61 содир шуда, ҷавдидаро тағоя Шаҳрванд Қодирзода Таваккал соли таваллудаш 1991 ба чунин ҳолати ба саломатӣ хатарнок расонидааст. бо истифода аз корди хоҷагӣ 4 маротиба ба гардан, 3 маротиба ба шона ва 1 маротиба ба дасти чап ҷароҳат расонида шудааст. сабаби чунин кирдори гумонбаршуда Таваккал Қодирзода норӯшан аст, зеро ӯ бар асари бемории рӯҳӣ хусусияти воқеӣ ва хавфнокии ҳаракати худро дарк карда наметавонист. аз сабаби мубталои бемории рӯҳӣ будани гумонбаршуда аҳли оила хоҳарзодааш Фирӯз Шариповро барои нигоҳубин ва назорат вобаста мекунанд. рӯзи ҳодиса санаи 20 июн тахминан соатҳои 3:00 гумонбаршуда бо ҷиянаш муноқиша карда, баъдан барои ҷароҳатрасонӣ аз олоти корд истифода бурдааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтиши пешакӣ номукаллафии гумонбаршударо тасдиқ мекунад.